дар ҷамоати деҳоти овчи қалачаи ноҳияи бобоҷон ғафуров марҳилаи аввали мусобиқаи волейбол байни сокинони деҳа ва маҳаллаҳои аҳолинишин ба анҷом расид. дар ин чорабинии варзишӣ 8 даста аз маҳаллаҳои деҳаҳои ҷамоати мазкур иштирок намуда байни ҳам маҳоратсанҷӣ карданд. дар доираи ин мусобиқа дар толори варзиши муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии 8 ҷамоати овчи қалача дар маҷмӯъ 19 вохӯрӣ байни иштирокчиён ҷараён гирифт, ки барои тамошои онҳо мухлисони сершумори дастаҳо иштироку ҳаводорӣ карданд. طبق نقشه تصحیح گردیده مقامات اجرایی حکم دولتی ناحیه باباجان غفورов در یکجایگی با ریاست کار با جوانان ورزشی ولایتی سوخت امروز در تمام جماعت‌های دهاتی حدود ناحیه باباجان غفورov این گونه مسابقه ورزشی از روی نمود والیبال گشتنی ملی گشتنگیری برگزار شده ایستاده است. در این چاره‌بینی‌های ورزشی ساکنان جماعت‌های دهات خصوصا جوانان فعالانه اشتراک نموده ملکه مهارتی خود را نشان داده ایستادند. ниҳоят дастаҳои беҳтарин ба давраҳои нимниҳоию ниҳоии мусобиқа роҳ ёфтанд. барои дарёфти мақоми сеюм волейболбозони тими деҳаи шайхон маҳорати хуб нишон дода соҳиби медалҳои биринҷӣ шуданд. дар дидори ниҳоӣ волейболбозони дастаи деҳаи қалача дастаи деҳаи наврӯзро шикаст доданд ва ба гирифтани мақоми аввал мушарраф шуданд. акнун онҳо дар марҳилаи ноҳиявии ин мусобиқа ҷамоати овчи қалачаро муаррифӣ менамоянд. мо мехоҳем ки бисёртар ҳамин гуна мусобиқаҳо бисёртар дар ҳамаи ҷамоатҳо гузаронида шавад. инҷониб сатҳи дӯстдорӣ ба варзиш ҳар як фарди ҷумҳурии тоҷикистон боло раваду ҳамеша парчами ҷумҳурии тоҷикистон дар сатҳи баланд дар сатҳи байналмилалӣ ва дар сатҳи ҷаҳонӣ ҳамавақт боло гардад. ғолибону ҷоизадорони мусобиқа бо медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд.